салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, ҳозир мехоҳам як нуқтаи савдоро шумода тавсия тиям. Беҳад халатҳои фасони туркӣ доранд, баъд курткаву безрукавкаҳои турецкӣ. И бозори Корвонаи духтаро тарафи Пажарка 4 дарвоза 15 қатор. Ҳамин саршавии 15 қаторай. Инчунин дар Инстаграм Муҳай шоп Инстаграм давай доранд. Страничка бо ягон чиро нафаҳмидед, метавонед бодро омада Инстаграмшона бинен. Рақамҳои савдогара мемонам WhatsApp-шона, дар WhatsApp-ам нависен. Хулас духтаро, ина халатҳои туркӣ 350 сомон, размеро ҳамаш ҳаст. Мана иҷада чанд та чиай фасонай? Боз якта ба якта нишон метим. Аз чанд? Аз L то 2XL ҳастай. Хулас иёра. Тамошобинам, ҳозир дар байни мардуми мо як ширкати корейский беҳад маъмулу машҳур шудагай. На танҳо аз ҳисоби маоштӣ, на танҳо аз ҳисоби коргар қабул кардан, балки аз ҳисоби анами продуксияҳои оригиналаш. Беҳад маҳсулотое ки дора корейския, ҳамаш сертификати халал доранд, ҳамаш хубай. бовар кунед сифаташон олияй. Духтаракои мо ҳозир бисёр кор кардесиян. Инами маошошона нигоҳ кунед, ҳар 2 ҳафта маош мегиранд. Касе ки кор кардан мехоҳа марҳамат, нависен. Шумода фақат як телефон дар кораи тамом духтаро. дар уҷа дар кор нест ки шумо хондагӣ бошед, дар кор нест ки шумо маълумоти олӣ дошта бошед, синни солтон муҳим нестай. ҳатто ситораҳо ҳозир аз ани маҳсулотҳои атомӣ харидорӣ карда истоданд. духтарако, каседа кор дар корай, каседа ки мисол маҳсулоти оригинал дар корай, ҳамин хоҳара ки мада нависед и кор мекуна, аллакай маош гирифтестай. нигоҳ кунед чӣ қадar чизои зур доранд ва нами видеора гӯш кунед, мефаҳмем ки чӣ доранд. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. Бинен чӣ хеле медонен турецки халатора шута мепӯше, ҳичи намеша, на сангошон мереза, на материалаш безеб меша. Хулас беҳтаринан. Мана инаи фасонша бинен бо чӣ хел фасони хушрӯ. Мана ҳамаи ҳамино бори новинка. иҷада интихоб бисёрай. бо касе имконияти омадан дора, бо нақстар мешава ки ба ҳазур тамошо мекунен, мепӯшен, мебинен духтаро. эёша бинен бо чӣ хел модели хушрӯ. ҳамаша 350 сомон. мана ҳамаи ҳамино 350 сомонӣ кадо меша ки мебинед дар иҷа 350 сомон. дӯстони азиз, халатҳои туркӣ бе брукан. брукҳоро ҷудогона бо брукҳои аднатонӣ доранд. метавонед брукҳошона гирен. брукҳошон 150 сомон. айна иҷа иёям 350 сомон. анаи халатҳоям ҳамаш бори новинка. мана дастакошона бинен чӣ хел моделҳои фасон аҷоибон. ина қисми поёнша бинед бо амхе вишивкаву санг дора. чӣ хеле ки гуфтам, и туркиё на сангчоошон меафта, на мисол материалшон безеб мешава. мана ҳамаи расветкаошон ҳаста. мана бинен чӣ хел хушрӯ. балшмеркаам доре на? балшмеркаам доранд. мана духтарако, бо биёен бинен аз пеш. балшмеркаошонам ҳаст. хулас иҷада интихоби сиёрай халата. мана беҳад нархи хуб барои халатҳои туркӣ. бо аз пеш биёен ҳамсӯҳбат мешавен. мана иноша бинен чӣ хел остинакошон хушрӯ. фасони бад. модел бисёрай иҷада. фасон ҳар хелаяй. мана скромни таракушам ҳаст. мисол ҳамиҷаштораву остинашам хел классикаяй. мана ана духтаро касе вай пурсида буд куртка. инами хел курткаҳои фасон овардагиам, кори дастӣ. и бори гуанҷову будай духтаро 900 сомона. размеро ҳамаш аста? размеро ҳамаш аст?
аз 48 то 60 размер ҳаста. ина бинед 900 сомон. диден хушрӯ ҳамаи размерош ҳаст. баъд халатҳои фасон омада. инчунин и халата бинед хушрӯгиша. материалошон бамбук. нархошон чанд сомай? 300 сомон. и халатҳора бинед қисми қафош. ушам қафоша нишон тен. мана аҷоиб хушрӯ. размерош чӣ хелан? размеро 48-56. мана дӯстон бо биён аз пеш бинен. ана баъд бинен ине хеле безрукавка доранд. ази чанд рангая? сиёшам ҳастай. нархшон 750 сомон. ҳамхайр 750 сомон. размерош чӣ хелай? размеро аз 48 то 58 ҳастай. мана анаи коричневиш бо ина сиёҳуш. мана мехош бо ҷудо мешидай. хулас беҳад хушрӯ. бо биёен духтарако аз пеш мебинем ки сифатиш чӣ хушрӯай. халатҳошон аҷоибот фасон ана мисли сатмо омадед бо бинен духтаро мақултон мешава. иҷада куртка безрукавка бисёрай. марҳамат боз бо дигар намудоша нишон метиҳам. ва духтарако инаи навинкора бинен чиха хушрӯ. двухниткая материалшон. безрукавкаошон боша кожа. размерошон стандартай. размерошон стандарт. нархшон 300 сомонай. мана беҳадам хушрӯ. мана духтарако бо биёен аз пеш хитон бинен. беҳад борошон фасонай. мана бори дигар такрор мекунам. 15 қатор 4 дарвоза тарафи пажаркая иҷа. баъд спортивни халатҳо ҳаст. спортивни намқи куртоҳо ҳастай. нархошон 250 сомон. ана чанд ранг астай. дидед рангошон аз рӯи анамай хатошона дидед аз рӯи ҳавай фарқ мекуна. ҳамаш сиёҳаю фақат ҳамо полоскашон рангаш фарқ мекуна. баъд духтаро халатҳои куртои вилвети фасони дига ҳастай. беҳад хушрӯ. духтакошон аҷоибот. марҳамат 200 чанд? 230 сомон. размеро ҳамаш ҳастай. она кабутшам дора. кабути электрае баланди хушрӯй наворда камак сафедча омадистай. сабзи талхабаргшам ҳаст. бо паго мебиёя. биён бинен шумо ина вишивка задагӣ ҳам пешакаш ҳам остинакошон беҳад хушрӯ. размеро ҳаст ҳамаш. ана ба ҳаст куртои бамбук 230 сомон. размерошон чӣ хелай? 48-56. мана сангчоошон 48-56. биёен бо ай пеш бинен. ваёшон бамбукай материалошон. инчунин духтаро анамхе безрукавкаи туркӣ ҳастай. нархошон 800 сомонай. размеро аз 40 сар мешад то 48 туркира. тоза турецкиян. нархшон як маротиба дига такрор мекунам 800 сомонан. баъд бо духтарако амхе бори гуанжов доран 350 сомони. қисми боло ҳамаш 350 сомон. мана бинем бисёрай. ана амхе мехдорако ҳастай. салому алейкум дӯстони азиз. соз астед? хуб астед? умед дорам ҳамаи шумо шуда.